проверкаи мигрантҳо боз дучан карда мешавад. Тоҷикора, узбекора ва дигар мигрантҳора ёрдам мекунад бе пул. Ва гӯш кинед ки ҳамин занак чӣ мега? Пеш вақт толка патена медидан ва мисол пропиская медидан, ҷавоб медадан ягон камбуин. Ва вақте ки қонун қабул шава и изменения дар патент роварда шава, бо нархи патент як баробар қимат мешава мувофиқи гуфтаи ҳамин расонаи хабарӣ. Дӯстон, агар шумо ва ё рафиқонатон хоҳиши гузаштани границаи Қазоқистонро дошта бошад, ба ин рақамҳо ҳатман занг занед. Мошинҳои замонавӣ дорои вайфай бепул ва дар роҳ масъалаи гаиҳоро худашон ҳал мекунанд. Чунки аллакай дар ин соҳа тӯли 7 сол аст ки кор ва фаъолият доранд. Ва агар дар хусуси документҳоятон ягон мушкиле дошта бошед, онҳо бепул ба шумо кӯмак мекунанд. Ва дар охири гуфтаниам ки аз номи канали ман гап занед, ба шумо 500 рублей скидка карда мешавад. Салом дӯстон, ман Некрӯз ва номи анаи занак Валентина Чупкин. Ин яке аз правозащитники мигрантҳо ба ҳисоб меравад, яъне тоҷикора, узбекора ва дигар мигрантҳора ёрдам мекунад бе пул, яъне адвокати опытняй. Ва ин ҳамин занак хабар дорад аз тамоми ҳамин проблемаҳои юридические ки дар давоми чемпионат мешавад. Ва гӯш кинед ки ҳамин занак чӣ мега? По словам правозащитницы Валентины Чупик, в метро усилились проверки граждан, у которых темные волосы. Аз 25 майи соли 2018, яъне аз 25 май сар карда то 25 июля, яъне дар давоми 2 моҳ проверкаи мигрантҳо боз дучан карда мешавад. В городах проведения чемпионата мира особый режим въезда начнется 25 мая и завершится 25 июля после окончания мундиаля. Ҳамин занак чӣ хеле худаш мега? Вақтҳои пеш мисол қажал бисёр набуд, яъне ки юристай чӣ проблемае ки шавад дар ҳамин занг мезананд имигрантҳо. ҳозир 1,5 баробар ҳатто 2 баробар зиёд шудагиа жалоб ба ҳамин занак. Ва чӣ хеле ки худи ҳамин Валентина Чупкин мега ки дар ҷойҳои ҷамъиятӣ проверкая сахт кардагиян, яъне пеш вақт толка патена медидан ва мисол пропиская медидан, ҷавоб медадан ягон камбудӣ намешуд. Ва ҳозир боша ҳарчи боҳона гуфтан мегиранд по места прописка проживать мекунед ё ки не, ё ки трудовой дорен надорен, ҳама ҳамира мебинанд. Ва вақте ки ягон нарушение ёфтанд, ягон кама как причина ёфтанд, пул талаб мекунанд, яъне взятка талаб мекунанд. Ва вақте ки шумо отказ мекунед, мегӯед не ман надорам ё ки наметим ягон боҳона мековед, ё сразу таҳдид мекунанд ки мо шуморо депортация мекунем, ҳозир мерен шумо дар Сбербанк чека меспорен туда-сюда. Хто медонед хеле проблемоя. Увеличились обращения, связанные с запугиванием мигрантов на местах, когда к ним приходят участковые на работу или в квартиры, где они проживают, и угрожают им, что если они будут выходить в ближайшее время, ну или не будут давать взяток, то их отсюда быстренько выдворят, и все это мотивируется так называемой очисткой перед чемпионатом. Ва аз ин фурсат истифода бурда ҳамун участковоям ҳатто ба ҳамун ҷои кори одамо мераванд, ба ҳамун домое ки мисол одамо кор мекунанд, ба ҷои хобшон мераванд, фарқ надорад дар квартира зиндагӣ мекунанд ё ки дар ҳамун ҷои коршон зиндагӣ мекунанд, проверка мекунанд ва агар ягон камбудӣ ёбанд ва камбудӣ албатта меёбанд вақте ки прописка дар дигар ҷои дар ҷои корут ховӣ ва штрафи официально намекунанд, яъне Сбербанк дар бурда чек намеспорӣ, яъне худшон пул талаб мекунанд, яъне мегӯянд ки мо дар пул тиҳем, мо мисол ба ин чашм мепӯшем ва я бало мекунем ки шуморо милисоғам натиҳанд. Ва ҳамин хеле проблемаҳо шудааст. Чӣ хеле ки ҳамин Валентина Чупкин мега, агар ҳамин хеле проблемаҳо шуд, дар номерои ма ҳатман занг занед, номерош дар таги видео ва дар описание мемонам. Занг занед, бепул барои шумо ёрдам мекунанд аз ҳамин хел ҳолатҳо биромадан. Ва чӣ хеле ки дар барномаи пешакӣ гуфта будам, 152 нафар дар Сахарова ҷамъ карда бурда буданд ба отдели ҳамун Сахарова, баъзеҳошон дар автобусо хӯрафта буданд, ҷо нарасида буд. Ба ин нигоҳ накарда ки 152 нафар гунаҳгор набуданд умуман. Ҳамагӣ аз 3-4 та таксист қатъи догистониҳо ҷамъ шуда буд ва фарқ надошт барои милисо сами главни повод бисёр шава ва ҳамаи касе ки пешон биромада буд ҷамъ карда бурда буданд. Баъзеи онҳоро ҳатто туалет намемонданд, баъзеашон нону овқот додагӣ нестанд, дар гирӯснагӣ зиндагӣ кардагиянд, ҳамин давоми 3-4 рӯзе ки дар отдел будагиянд. Чӣ хеле ки ҳамин Валентина мега, ин худ жалоб роӣ кардагия, мисол тасдиқ кардагия бегуноҳии онҳоро аз ҳамин 153 нафар, мисол 4 касшон мондагия, аз таниша 149 нафара ҷавоб додагиянд. Было освобождено 149 человек из 153, которые были задержаны на выходе из многофункционального миграционного центра Сахарова. Их задержали просто так. Перед этим центром за несколько часов до задержания была драка, которая не имела отношения к мигрантам, дрались таксисты. Но задержали 153 мигранта, развезли по 5 разным отделам полиции в Троицко-Новомосковском округе, не кормили, не поили, в туалет не водили.
Некоторых держали вообще в автобусе, потому что не было достаточного количества мест в отделе. Других запирали в отделе во все абсолютно помещения, лишали связи. Ну, то есть это было вот сейчас. ва чиз дигар нукта намонад ки бародаро чӣ хеле ки медонанд аз шабакаи голос мигранта автори ҳамин канал рафтагиай ба ҳамин муҳоҷироне ки дар сахра ва ҷамъ кардагиянд ҳаводар ёрдами молӣ кардагиай мумкин бисёротон хабар дошта бошед дар каналаш видеош карда рафтагиай агар тамошо накарда бошед ҳатман тамошо кунед бисёр кори хайру савоб кардагиай ва ма чӣ гуфтанем ман лична худам мисол изҳори миннатдорӣ карданем аз номи худам ба ҳамин бародар ки хеле кори хуб кардагиай ба фикрам ки ман лично худам шод ҳастам аз кори ҳамин бародар кардагӣ рости гап мужик қанша бизана ана хе бародарӣ мекунад ва чиз дигар гум бародарҷоно барое ки ин чемпионат дар навбати аввал барои власт барои бизнесменон бизнесе на спорт спорт ин танҳо барои халқай барои аҳолия барои народа барои давлат боша и бизнеса агар фоида намедошт мисол имна дар Россия намегзаронанд ва настаивад намекарданд ки дар Россия гзаронанд ва и ҳамаш я сабаба я повода проверка типа незаконна типа сил безопасности гуфта ҳамин гапо баҳонае лиш би мисол планошо набуд кунанд лиш би сум кор кунанд ва ба ҳамин хотир проверкаи сахт мешавад законои нав мебуранд қонунои нав мебуранд ҳар як шахтона мисол проверка мекунанд ки мисол ягон илоҷ ёванд ки бисёртар кор кунанд ин даромади ҳамин ФМС дар дани мамед дар ҳамин 2 соли охир ҳатто ба даромади нефт баробар шудааст шумо бисёритон мумкин хабар надошта бошед ва ба хотири ҳамин бо дучанд кардаи даромадшон ва якчанд қонунҳои нав дар патент рӯзҳои наздик илова карданиянд мувофиқи ин қонуни нав бародаро мисол вақте ки дар патентон шумо зарегистрировать мекунед ҳамчун разнорабочий ба хотири налога пастар супоридан рафта шумо таксист кор кунед ягон кори баланда кор кунед шуморо қапан ҷаримааш вазминтар мешавад и яъне мушкили нав эҷод кардест яъне қонуншон агар қабул шавад дигар шумо наметавонед ки кор кунед шумо бояд ҳамун ихтисоси қатъи кор кунед ки дар чистон дар патентон навистагӣ боша ва вақте ки қонун қабул шава и изменения дар патентро оварда шава бо нархи патент як баробар қимат мешава мувофиқи гуфтаи ҳамин расонаи хабарӣ тамошобини азиз инем хеле хабарҳо буди имрӯз ма гуфтанем ки эҳтиёт бошен ва ҳуқуқҳои худтона мисол будонен ва агар ягон проблема кишид бо як бори дигар мегӯм ба ҳамин адвокате ки мисол ёрдам мекунад бепул бехавотир нашавем шумо номерош ҳастад дар таги видео ва дар описание ҳатман занг занед шумо ҳаққи мисол занг задан доред дар кадом ҳолате ки набошен шуморо бепул ёрдам мекунанд ягон проблема намешава иншолло ва ба мисли ҳамешагӣ бо шумо буд некрӯз агар видео ба шумо махкуш шуда боша ҳатман лайк монед ва подписываться кардан дар канал фаромӯш накунед чунки видеоҳои ҷолиб дар пеш аст то видеоҳои оянда хайр.